او چخل چانسون گجورافونا ما شخیرا سر میکنم با روزگی همه ساستاف تو گفتانی که همه ما بدیم ما مثال بهروز سببی سر کردنش ده ما گنجدا سبب دگی نیستم شخیر میگه که کدومت بینم مرا کریسا میگیم برای نمجا دکازات کنیم فقط شتا خوردسم боло ба боло биё маса чарчах ки чи проблемае габзан доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм баровардани ришу мӯи сар зиёду кам кардани вазн дарди меъдаю безуриётӣ доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад доставка ба ҳама шаҳрҳои русия дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салому алейкум тамошобинони муҳтарам подписчикои канали Бехайп ва ҳаводорони барномаҳои мо миннатдоримона ба мирзо мерасонем барои кожинкаш пӯшидам шуршидам даиҷа ва имрӯз меҳмони мо шодӣ хуш омадӣ бародар шнапс эйке роҳатӣ эйке барои мара тижалавест ози ҳама ҳайрон мешавад и чӣ барнома боша рости гап худам ҳайронам чӣ барномае хулас неке гап чапи нормальнее пешай гап чапа сар кардан ами шодӣ гуфт ки ман як гап дорам о радной ма чӣ ба канали Бехайпита омадам барномаит дам аввало салом кунем радноё хати саломатӣ хонаободӣ а тоқи тиви гуфтани бигем каналай бишносиш агар ягонҷо дар дидишон бугӯшон ки ана во клип гуфтагиян фаҳмидӣ бирасоншон номерашон надошта бошид ки ман зангшон бизанам карачи бугӯ чӣ хеле сар мешава кор я одам менависа инстаграмда акам хали барномаи пеш дайдагидем клип ваъда кардагиян сол вот десан ки ман камкам уже клип исуса ягончи ва истодам фикр кардам рост мегаам одам ана ҳаст одаме ки во мегӯяд ба хотират мерасонам ана баъз одаме ки мумкин ки фикр кунад ки хеле ла мира фан мекунанд чӣ ҳардоф фаҳмидӣ ам хеле абор шайх карда буд 6 моҳ мақсад зуб таҷдид карда буд не мо тоқи тиви намехоҳем хеле кор бародарӣ мехоҳем мақсади ма ки то охири моҳа вақти ё гузашт шучбандӣ мо сар шид фаҳмидӣ то охири моҳа ягон треки мара хичон мегиранд хичон сценарияш мекунанд ӯ расходняй берасходняй фарқ нест ман меом иштирок мекунам клипаш дад мекунам агар ки нашид моҳи феврал да гузашт как раз ма ден ражден дорам худумда мада туҳфа мекунад тоқи тиви ма сценарияшам мекунам расходашам меорам метамшон айдами кор мешаванд хуб албатта суханоитро ба бачакҳои тоқи тиви мерасонам агар ба ҳамин гап бирасем акил ман хитавози хафа кардан нестим мақсад ма чанд туи мудали чидагиаҷа медумам бачаҳо хулас мегзарем бачаҳои тоқтавои ваъда ки додан мекунанд ин сол нашид соли дига брат барномаи мизи реп иси гузаштем ҳай мегзарем беҳуда барои як клип наомадем 100% не ки ман нуқтааш мемонам ки мо ира ба фикрам мекунем ин хай ҳазл шӯхӣ хидмон будам не ки ба ҳар ҳол ман гуфтам хати таам як суҳбат кунам таам суҳбат бишем гуфтаи худат барномаи мизи реп чо каде хай бидӣ бидим вале ма ҳаму хай бар зур буд ҳама атмосфера ҳама чи ништак буд аввалда хулас барнома сар шид салом алейкум чӣ хеле ки хилат шоҳиди бисёри бад шуд ҳар як омадагира муаррифӣ бисёр карданд аз баъди вай мо кор доштем ҳамин гуфтум ҳамин ҷои ман бизгарам ман пешакӣ духтора презадам ки ягон гап чап мешавад ки ман бестам гуфт не ҳамин омадагӣ ира гуфтам видео канал пешина омадагӣ басай гуфт гуфтум гап нест хай гап духтора дар замин намонда мисодем ҳам муаррифӣ мон кард салом алейк кардем кати бачаҳо хесем рафтем вале баъди рафтан баъди ки навори ҳамун мизи реп омад мо пушаймон шудем ки рафтем мақсад меган вай ба чашми худат бинӣ бо дигар ба ҳамун ҷояда гапу чапа дидем ҳамун гапу чап чӣ хали шид ба аки гапу чап аки биё сар мекунем ҳамин конкрет на проекти хезе 2020 саволи якум ки ташкил кард проекти хезе 2020 ози бес радной бигем ки ба як тир ду фохтак зада мешавад ба ду фохтак як тир аср карда намешавад намедонам ягон маъно кардёне карочи гӯш кар мизи реп
چی شده که هایهوی مساد نامجا مرادر گوی ایش محکم کنیم Типа барнома я вақтинаи гапчапӣ ки ё намегирем номша. نه نامجا نشتگه که فلانی قطعی خیزه جنگ کرد مساد من همجا کامنت موندم خا جنگ ایدگی و خیلی برای همو اکد نمیدونم میدادی خدا هم وقت в своем репертуаре ай مثال خودت میدونی می نویسم اتاق همچون انسان چخیلی که من دینا برنامه اترا دیدم مورم خطیش میرنی ای اما نشتگی ای اما بروزگی ای که ندای на طرفی اگر خزه بگذارم خزه پرایگ و نخدو придумать شدگی ای راه ده مثال ایرا ما گفته گذاشتگیم در دیگه اینترویو خیلی اومده این همی اخیر در کاروچی همی هر خیلشی دولی بسیار چیزایی هسته که نگفته موندگی و نفهمو موندگی نپریمیر همونجا برامدن میگن همون میزی ریب در نبرفکرون Не биё шуди хали конкретни ҷавоб. Проекти Хезе 2020 бе шахр проектиш кашидагиай баъд шахр омадагиай ё ки шахр будагиай дар кашиданаш нахаду шида нахаду да шахр буд момента о ма пеши нигоҳ ки азизай москва омад ма дар таи судот салом алейк кардам гуфтум раднои ман ина видео дорум ма Хезе авлод ма мебурам мисол ина видеора бин гуфт ҷаҷа набурам ма гуфтум барои набуромаданаш мо бояд ду кас ира ду кас бикашаш як каси дар байни 10-15 кас и беспантови бадай بعد گفت جدیا نبرو مسد کاک ندای دکاسه کشمش او برادرم اومدک مسد برادرم وقتا اومدک مسد رادم خیلی رفتم امون رفتی کار داشتید ای کار ای خیلی بگوی بعد لبوی کارش وجا همه بگیم خیلی سرجم دگیای همه گپ شده همه چپ شده مثال بعد این همی با داجه بوچید کار بار اکما از غیبت صفات شده نمیرم و کاک دیلوگر را گپ زده سیم انسانیت نمیرسیم کاک انو یس ای بدگ مسد مثال بعدی او سراز ویدیو شید آمد دعوای آمد گروبگاری آمد نخوی کاروچی خیلی دیدم در طرف خودمون انا بعد دیدم که بعد آدمو موتور بودن مسد یگان برا دایدگی ماشین رفته سای دستویتافور ماشینای موتور ایستادگی با ماشینه мотор просто так намеравакум уҷада буд чихелай салонай двигателай бензинай мақсад моторам бе корпуси чай корпусам бе мотори баъд ин ҳами чизоши камтар ҳаму мегум ку уҷа гап чапши бисёрай айбиш мақсад барои ҳаму ман намехоҳам хулас дар дарини Хезе 2020 проекти беҳтарини шумо ба нуқтаи назари ман ҳамун чихеле ки нигоҳ мекардам реп да любой ҷо буд проекти реп да любой ҷо проекти ки буд ира нигоҳ ки вақти сарҷам штагем акма хеле нуқта ба нуқта не ки чизе ки дамнения ма чизе нигоҳ ки одамо амихе буд ки я чӣ кардан дар кора ки аҷоиб бошад баъд номаш придумад шид допустим у тараф карда бошад номша ба фикрам азиз мондагиай ма хато накунам не ки як чизи сарҷамия у идеяра ку даже ин ҳами ҷияна дода метона идеяра просто аввал реализоват кардан дар кора идея чия любой одам ҷугира вақт идея дора мисол мега як буда кардуги бар хеле нажал завид ки сумуд метона идеяра любой кас додат метона вая реализоват кардан баъд ки мекуна вая полни команда мекунам брата Хорошо, полный команда Хезе 2020 полный команда ташкил карден. Реп да любой ҷора полный команда ташкил карден. Даъват кардани лонлира дар проекти Хезе 2020 ки пешниҳод кардага? ира любой чӣ мешид мисол бигем ама тарафа сарҷам мо хуҷан рафтем ҷура дар хуҷан лонли ма даменависа намхели о бародарои суайҳои дурен мегарден ма бародаро рафтем ки нам бародар намхели гуфтестай чӣ бояд кард ва худо қасам агар ҳамунҷа ришад мекардем ҳамамон ки ҳами худмон дастаташнем не ки обши ришанишид ки биё бародарро бигирем дар чӣ айвой кунем ҳама ба як оғоз розигӣ дод ки лонлира мегирем 100% пешниҳод ай худат буд пешниҳод айма буд ки ҳамин бародар ҳами хел пресидестай ҳами хел мисол ҳами хел гап задесай мисол груба говоря навис ки масад о тоқа ису ба ман гуфтам чӣ хеле тоқа пацани нормальный баъд ман бародар гуфтам хам хеле мегӯяй ин бародар ман амира метавонам ки ози ответ битам ки хай ягон хел красивай пишти кор мо мишем не ҷаҷа биёд хай ҳама каса фикр кардем биё ҳами одамам масад ҳами Хезе як никак ай тарафам даъват чикне мешава ягон ҷои нуваш набуд
барои тамошобино ячра мехом аниқ кунам барои чи мо ира ами дастканал наози ай проекти хезе 2020 сар кардестем што бифаҳмем ки ҳамон одам чӣ даъво дора ва оё даъвош дар ҳақиқат ҳаққа ё не даъвои ки шахер хоб чӣ даъво буда мақсад ҳамон даъвое ки дар мизи реб кардаги ман барои ҳамон дастканал напурсидестам ки ҳамхали хуб вале бо ай медонистагии худмонам чизе ки дар кадр нест ай ҳамун чизо савол дестам мақсад дар ҳамаи бачаҳое ки проекти хезе 2020 ҳамон бачаҳое ки буданд ягон бор ягон кас пешниҳод кардагие ки биё мисол шикорчиram бигирем мисол да бидагия бисёр чизо бидагия иҷа аму мисол агар шидагия ами савол не ки хеле шидагия ӯ акаи далермонам мисол шахсияте ҳаст ки мнения хича дора бо аи тараф ам дагия ки дар кор нест ая тараф ая тараф дига хичам рӯзи ам набуду қасахт мисол и тарафай нешидагия ая тараф карсаки ду тарафа нашидагия амхе не ки меомад мерафт ҳавли мисол дружба буд хорошо офисое ки хезе 2020 дар муддати буданаш дошт пули офисора даводави ами спонсорковира ки мекарда хезе 2020 чор моҳи аввалаш мо где-то хидмон спарица кардем хидмон мисол акман намегу меган ки агар меган ки неки кади карочи нагӯш уҷа бигем тарафайн бо чор моҳи аввалаш то амир далубой ҷора о и хешидагиай як бародари барноми шаҳбоз мс нестай ай муғарибӣ мисол мо дабовар карда мисол як шахсият дабовар карда ӯ шахсият моро муаррифӣ карда ки бари мо дам хеле одамо ҳастай ӯ пула мисол рӯи кардагиай аз 30,000 гдета буд о ред далубой ҷора мо хуҷанд рафтем ҳамун пула как нада ҳама каса ҳама баробар ҳама рӯзӣ ред далубой ҷо гуфта гуфти замонави химо ки стрелят кард ҳамхелӣ баъд дальчи рафтан гирифт баъд чӣ пайдо шид байна спонсорӣ бигем айхуҷан як акай дале хай шаҳр низбат кунам ҳамун одам ҳамун ӯ қатъи як нафари мо фақат в курси дела буд як нафари мо хай ҳамун хеб буд барое ки ман охири кино да қатъи ӯ гап задагим вақте ки як мисол кундай калон суз мегира дар мегира баъд як лахчаш дида мемонам ҳамин қатъи гап задагим но то ҳам вақта ман қатъи ӯ бигем ки заочна будагия ҳамун хезе хичам ба боварӣ пайдо шид начид ҳами додара бародара чизе қатъи гап мезанам миему верим охи ягон ҷои зазориш нест чизе ки ҳамун буга ягон ҷои ман хеле ай тарафи мнения ман хеле сагра нестам ки кунҷковӣ кунам о чихел чанд сум гуҷо рафт уна 20 дирҳама 50 дирҳама барое ки ман худам одаме ҳастам гуфтаам аз ҷони хидмон ки акатта кайф ҳам мекарди 30 сомон дошти агар 13 сум давои ҷавоб мегирифти 17 сум шамора медодӣ мисол барои ҳамун ням хеле кору боро баъд формула иҷа пайдо шид баъд хаос шид хорошо лони вақте ки чӣ мекуна як видео мекуна дар канали официальной худаш и уже баъди распади хезе 2020 мешава яъне мақсад мегам ман шахера сир мекунам ба розигии ҳамаи состав ҳамхе акид нигоҳ ки и ҳамихе агар ҳамхе савол байнда ях куна ман маҷбурум ҷавоб и хел битам ки те гуфтанӣ ки ҳамаи мо будем ман мисол ҳаматон розигӣ додагиен не охи бародар ман айтани худам оз ҷавоб гуфтасам ман вообще ни в курсахам ни при делахам наоборот гирифтани ёда мисол ӯ шахсията хеҷона аввала да гирифтанда сеем одам мема будагим ки ба дабрени ма гузаштагия мисол омадагияи худиш как личность ма мисол ай беҳрӯз мара дабро додагиай фалони дабро додагиай мара пешти роӣ кардан ки ту чӣ мегӯй ман гуфтагим ки намхели кор айвай ҳамн вақт шуда 5 та ди задаги будан хезе рафтум бира ҳамвора сафед ки бугу ки ҳамхели гапо будагиай ҷа гап ча бисёр мисол ӯ одаме ки мнения дора шахматбозӣ шашкабозӣ мекунад меган в каждой хидмат пайдётся такой винтил поэтому ба омад мисол сабаби гирифтани аксарият ҷуда ман сабаб будагим не ки сабаби сир кардани ҷуда ман ягон ҷуда сабаб будаги нестам также мисол чӣ хеле ки ҳамунҷа даъво кард значит шахер дар барномаи мизиреб мисол криса бироварданаш ключевое слово криса буд лоли мегӯяд ти криса биромадагӣ
мақсад ключевое слово криса ҳамунҷа шахер мега ки кадоме бинам мара криса мегем бурен ҳамҷа доказат кунем значит ту намедонӣ ки ҳам одам дар чӣ крисагӣ кардагия ма даже ҳаму бигем ки ишам намедонам даже между ними баъд чизое ки байни мо дамешид ҳар як тайёро акшар набуда навор ози ма барои чи як уже открыто гап задесам барои ки айбе ки и тараф кадак ма дав шер бовард мисол ма пеш якав додарое ки аудитория дорам мисол ма як кунҷак да иштагӣ вообще фақат шата хурдесам боло ба боло мисол да уҷа бу гапоёле ҳастае ки мисол медонина хеле ада мисол нигоҳ ки аудитория ҳаму одамои бародарое ки ина ба мисли та ҳастанд ина бояд поколения худмон ҳаматарафа ма як угл рафтам фаҳмиди ранги ки бояд ма пределах набошам хача бибила мара кам тарак и қарак ҳаму акай дуругмада дар кора ака биё ака чӣ дар кораи хеле ака буд любезин вақте ака меги биё масал чахчах ки чӣ проблемае гап зан мисол бигӯ вақте ин ав мебиран ғайбат кина мисол мега ки гап дора ма ғайбат накунен исуса биёин гап занем чӣ ғайбат чӣ бигӯ ма намедонам мисол уҷа ма дар хидм мисол ма ҳамуҷа ма дар дискомфорт шид мардагорӣ мисол допустим агар лонлирам гуфтеса боша у шер бишмада меояд балки мо обши командаем вақте ҳамамон аяк мисол тарека нон хӯрдагем як аз суф мекунад бигем ки апетити ҳама мегрезад мефаҳми радно ина хеле бо гапо ҳастаёли хуб ма ҷавоби барои хидма ма ҷавоб ма гирифтам ва ҳам тамошобиное ки рафти хезе авлода доштанд мухлисои хезе авлода буданд мухлиси хезе 20 буданд ва ҳози аделна мухлиси ҳар як даданд ба фикрам ҷавоби аниқшона гирифтанд ва ин чиза баъд мисол бо мумкин дар дигар каналҳо дигар иштирокчиҳои интересни дорам на канали худам ба мисол ҳамҷа бутан саволошона бома канали худаш аделна ва шояд бо дигар иштирокчиҳо чизоеро ки медонанд гуфти мумкин ва ё фикрсахан ва ё ҷавоби аниқ ҳам метаванд 100% инам хеле нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред.